театри драмаи мусиқӣ ба номи туҳфа фозиловаи шаҳри Конибодом пешниҳод мекунад. Аудиоспектакл. дуруд шунавандаҳои азиз, пешниҳоди шумо аудиоспектакл қисми шашум моҷаро дар чойхона аз рӯи пьесаи моҷаро дар подаҷои Нурулло Абдуллоев, ҳазли ғамангез ки соли 2004 навишта шудааст дар иҷрои ҳунармандони театри давлатии драмаи мусиқӣ ба номи туҳфа фозиловаи шаҳри Конибодом. ҳокимони вилоятҳои мухталиф ин дафъа ҳам нахостанд бо ҳам муттаҳид шаванд. ҳисси нобоварӣ, иғво, суиқасд ва хиёнати ошкоро заминаҳои мусоиди истилоро фароҳам овард. говҳо омад. ана молҳо омадан. ана чанги роҳро бинед. вай доддаҳане сағро ҳамуна бало зад. и чанги роҳ не. ба хаёлам ҳамон дев бо тамоми лашкараш баргаштасту акнун чанги моро ба ҳаво мебардора. бачо занак гурез ҷоната кас кун гурез. ба куҷо гурезам? талха кафҳо куҷо гурезам? бала бойҷо гурез занак. овай лашкар пашкар нест. ана пешофеш серки аз амакаш талбидаи нуҳу аз қафояш модагови анои патар сур карда буқаи акамро омада истодааст. ин молҳои маҳаллаи худам омарда. сари кӯчаи бин занак ҳола ҳам ҳамон дев аст ё ягон махлуқи дигар. як бин дар сари кӯча ҳоло касе наменамояд. ана ҳеҷ кас нест. ана як кас тофт. ана ду кас шуд. се нафар. ана 4-5 кас шуда. ман гуфтам овай муаллим ку ҳамроҳи кӯдаконаш. муаллим бо бачаҳояш касеро оварда истодааст. муаллими худомо. ҳаммаомон фаромӯш кардем ки имрӯз навбати гапи муаллим буд. пас вай бало куҷо шуд? ана балои мегуфтагитон ҳам намудор шуд. вай ба аспи муаллим ҳезум бор кардаасту худаш онро етал карда меорад. ана ба фикрам вай бачо аниқ маълима кади кӯдакош залошни гирифтагию акнун ҳозир оварда дар назди чашми мо азоб метиҳад. воҳима аввал воҳима карде ки маълима кушта аспашро гирифт. рост кун. акнун азобро бофта баро. хай ана акнун вай лаҷоми аспро ба муаллим доду худаш ба сӯи мо меояд. вай қамчин дорад? қамчинаш дар дасташ. тамом калиматонро гардонед мардум. вай аниқ ба куштани мо меояд. сағиро аниқ. занак гурез гуфтам гурез. ин қадар гурез мегӯяд. ин намегурезам. вай худаш танҳо бо як қамчин шумо 7 хуки мирӣ дар ҳамин ҷо истодаеду зӯратон ба як мард намерасад. ман ҳозир дасту поятонро мекушоям. ой занак не ту медонӣ вай бо одами дасту по мекушодагӣ чӣ кор мекунад. бисёр маъмадонагӣ накун. ту вайро намедонӣ. зарбаи қамчини ӯро аз акад бурд. дастони мо ҳам аз гиреҳи ресмонаш варам карданд. дастони моро вай не худамон бастем. ҳой ну ту чӣ оро пушти мегирӣ? худамон баста бошем ҳам вай баст гӯй. то ҳол ку моро ба шӯриши мардум ҳамин оя рост мегӯяд. охир мо бисёрем. даматакдир кане ҳаматон зуд ҷобоҷо шавед. коре кунитон ки вай ба ғазаб наояд. бидор вай гумон кунад ки мо гӯё ба лабомо қулӯх молида хаппу дам нишастаем. ман аз кулӯх ҳам безорам, аз каҷалак ҳам. хиёнаткор. хоин. дар лаҳзаи ҳалкунанда яке аз саркардаҳо ба хиёнат даст зад ва ин тақдири муҳорибаро ҳал кард. ношинос ба чойхона даромад. вай аввал бо диққат ҳамаро аз назар гузаронду пас ба назди зан омад. хоб шумо кистед хонум? ман зани Макарону хоҳари Бангӣ. зани ман? шумо чӣ қавме ҳастед ки ҳатто номҳоятон ба номи одамон монанд нестанд? касе ба саволи ӯ ҷавоб надод. ки дар ин ҷо бетартибӣ кард? ки нияти худашро наҷот додан ё куштани маро дошт? ту? Каҷалак дарҳол ба Нӯҳ ишора карда: не, вай Нӯҳ вай моро раҳгум зад, моро ба беҳунарӣ таъна кард. вай моро бекорхоҷаи буздил гӯён таҳқир кард. моро патар карда тарсончак гуфт. ба мо
ақл додани шуда гуфт ки масҷиду мактабро фаромӯш кардем. братҷон, ай ҳама асосиш ҳами ки хонаи вай сел бурдасту вай бошад моро маҷбур карда мегӯяд ки биёя нами лави дарёро санг чинем. инашам майлаш ба ман ҳаминаш алам мекунад ки қамчина ман мехӯрдаму вай мардума бероҳа кардане, лекин мо ба гапи вай надаромадем. ношинос ба назди Бангӣ омад. эй Бангӣ, ҷои қамчин дард мекунад? камкам дард мекунад. дурӯғ мегӯӣ. гиред хоҳар, бо он чӣ қадаре ки дилатон хоҳад ба сару рӯю пушту паҳлӯи ман задан гиред. гап дар ин ки ин қамчин аз латтаи мулоим сохта шудааст, дард намекунад. эй мардум, тамоми ин яроқи ман ҳам чӯбин аст, лекин шумо аз тарс ба он дуруст аҳамият надодед. ношинос қамчинро ба дасти зан доду худаш ба назди Нӯҳ омад. новобаста ба давру замон нажоту миллатро онҳое нигоҳ медоранд ки дар рафтору кирдор аз тӯда, аз пода, аз рама фарқ мекунанд. дасту пои ӯро кушоду ба ҳама: ман аз ҳамаи шумо барои ҳазли хунуки имрӯзаам узр мепурсам. кулоҳашро аз сар гирифту рӯши сурхашро канд. ё навзанбиллоҳ, о ин ҳамон чӯпони дирӯза ку? кадом чӯпон? о ҳамоне ки ту касалию тормоз гуфтӣ, артист, ҳамоне ки вай занака ҳеҷ кор накард ку? бале, ман ҳунарпешаам, актёр. ман имрӯз бо шумо он кореро кардам ки 700 сол пеш лашкариёни Чингизхон бо аҷдодони мо карда буданд. дишаб ман меҳмони муаллим будам ва мо баҳси дуру дароз доштем. ман ба муаллим гуфтам ки маҳз ҳисси тарс моро борҳо бедавлату бесоҳиб гардондааст. муаллим ба гуфтаи ман розӣ нашуданд. он кас ба ман гуфтанд ки аз он вақте ки инсон аз дарахт фаромада дар рӯи замин зиндагӣ карданро омӯхтааст, дар вуҷуди ӯ тағйироти зиёде ба амал омадааст. вале шумо мутаассифона исбот кардед ки гуфтаи ман нисбатан рост баромад. ману шумо метавонем дар бораи хари ҳамсоямон соатҳои дароз билақем ки вай ба полизи кӣ даромад. дар бораи хӯрдану гапу гаштак моҳҳо баҳс мекунем ки навбати кӣ буду оши кӣ бомазза ё шӯр омад. масъалаи асосиямон фақат хӯрдан, хӯрдан, хӯрдан. ҷои ҷамъшавиямон фақат чойхона. вале ҳамин ки суҳбат аз боби қавму нажот, ватандорию ватандӯстӣ рафт, хобамон мебарад. мо рӯз то рӯз ба он марраи наздик шуда истодем ки аз нав ба дарахт бароем. ман бори дигар аз шумо маъзарат мехоҳам ки шуморо аз коратон боз доштам. ҳарчанд гумон мекунам ки шумо ба ғайр аз ғайбату хӯрдан, воҳима кори дигаре ҳам надоштед. бародар, аз ҳафташ беш аз ҳама ман дар назди шумо гунаҳкорам. алҳол маро бубахшед ки як рӯзи умри шуморо дуздидам. ман меравам. хоҳар, ба ин кас мадад кунеду дасту пои Бангию Макарон ва он лоқу пӯстҳои дигарро кушоед. эх, дар амони худо бошед. Злоупотребление местных правителей, которые самовольно в несколько раз увеличивали установленные налоги и подати, делали положение народа совершенно невыносимым. ва девона буд, ҳушёр буд, чӣ буд? ҳамаро монда Нӯҳро таъриф карде. кани дасти маро кушоед, поямро ҳам кушоед. ман вай муттаҳамро дастгир карда бо вай нағзакак суҳбат мекунам. Нӯҳ ба назди Макарон омада дасту пои ӯро кушоданӣ мешавад. биё дасташро де, ман мекушоям. накушо Нӯҳ, накушо. е худо гирад шумо паҳлавонони сари деги оша. агар дар дастам қамчини ҳақиқӣ мешуд, ба Нӯҳ мефармудам ки ҳаматонро то мурданатон қамчинкорӣ кунад. ҳамин ҳозир дар пеши чашми худат инҳо туро чун гӯсфанди дуздида шуда бо нархи ночизе фурӯхтанду ту бошӣ дасти пои онҳоро мекушоӣ. ман гумон кардам ки танҳо шавҳари ман аз сояи худаш метарсад. инҳо ҳама
калдодари кӯр буданду. ман сабаби қаҳру итоби шуморо мефаҳмам, лекин аз оғили холӣ гови шохзан беҳ гуфтаанд. инҳо ҳатто гови шохзан ҳам буда наметавонанд. ғайраташон камӣ мекунад. рафтем нӯ ба хонаи муаллим. аз вай маслиҳат мепурсем. ҳоло ба мо муаллим лозим. зан ва нӯҳ шитобон баромада мераванд. нагуфтам а ҳамааш айби анамун муаллими лақлақӣ мелақа мардума бесару по мекунад. баъд ҷазоша мо мекашем иҷада. дар маърака шинӣ ба одам гап намедиҳад. мардум аслан гирем ҳамин муаллим ба кӣ дар кор? доим баҳс карда ҳамаро ба шӯр меандозад. ҳа ба масҷид меояду даррав гапа аз ҳофизу хайём сар мекунад. аз банд халос шудан баробар рафта муаллимро аз маҳалла пеш кардан лозим ки минбаъд анҳамин хел меҳмонҳои девонафелро ба тарафҳои мо наорад. ой халқ, эй мардум, дар маҳалла ягон кас ҳаст? эй насим, биё мо дар чойхонаи моро халос кун. мо рафта муаллима аз маҳалла пеш мекунем. ана он вақт олам гулистон мешавад. поёни аудиоспектакли моҷаро дар чойхона аз рӯи пьесаи моҷаро дар подаҷои нурулло абдуллоев ки соли 2004 навишта шудааст. пешниҳод дар доираи лоиҳаи шаҳре дар театр ё театре дар шаҳр бо дастгирии дафтари шветсарӣ оид ба ҳамкорӣ дар тоҷикистон ва ҳамкории кандфм амалӣ гардид. нақшҳоро ҳунармандони театри давлатии драмаи мусиқӣ ба номи тӯҳфа фозиловаи шаҳри Конибодом иҷро намуданд. коргардон Далер Имомалӣ, коргардони садо Фирӯз Ҳакимов. падруд дидор дар театр.